баҳри тамошои душанбе бешубҳа ту ҳам мешавӣ шайдои душанбе. душанбе пойтахти бошукӯҳ ва калонтарин шаҳри тоҷикистон аст. салом тамошобинони иззатманд ва ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. меҳмони хонадони шумост барномаи хатсайр. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе иқдоми саривақтиеро пеш гирифт ки сокинону меҳмонони пойтахтро бо автобусҳои махсус кӯчаву хиёбонҳои душанбешаҳрро давр мезанонанд. ва биёед якҷоя мебинем ки сокинону меҳмонони пойтахт аз ин сафарашон чӣ гуна таассурот доранд. меравем. инак сайёҳати мо оғоз шуд. барои меҳмонон аз оғози хатсайр роҳбаладон аз рафти тамошои душанбе дар бораи иншооти сари роҳӣ мавҷуд буда маълумот пешкаш мекарданд. бинои китобхонаи миллӣ ки калонтарин дар осиёи миёна ба ҳисоб меравад дида мешуд ки бо шукӯҳу шаҳоматаш диққати сайёҳонро ба худ ҷалб менамуд. ин иншооти боҳашаматро меъморону сохтмончиёни тоҷик бунёд намуданд. бунёди ин иншоот аз санъати баланди меъмории миллати тоҷик дарак медиҳад. иншооти дигари диққатҷалбкунанда дар маркази пойтахти мамлакат ин парчами миллӣ мебошад. аз баландтаринҳо дар рӯи олам аст. парчам бо парафшонии худ дар фазои софу беғубори ватан меҳмононро ҳайрон мекард ва ҳаловати ин шоми пурсафоро дучанд мекард. ҳамроҳи хонаводаам яъне ҳамроҳи падару модар яъне ба сайру гашти душанбе баромадем ва ҳоло мо дар автобусе ки дар назди исмоили сомонӣ истода буд ба он савор шуда яъне сайру гашт мекунем. аллакай душанбе рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст. тамошои кӯчаву хиёбонҳои шаҳр бо автобусҳои дуошёна хело ҷолиб аст. махсусан хиёбони исмоили сомонӣ ки дар он роҳи сесатҳа мавҷуд буда бо чароғҳои гуногун ранг ба дили кас фараҳ мебахшад. من خیلی تجربه با مردم تاجیک داشتم و دارم از سال 2012. مردم تاجیک خیلی مهمان دوستی هستند. البته همین خیلی همیشه میگویند در اینجا از کولوب تا پامیر تا دوشنبه تا خوجند. اما حتی بیرون تاجیکستان من همیشه با تاجیکا شناس شدم، هم در روسیه، هم در گرمانیا و هم در سشا و هیچ وقت و این خیلی و شخصیت گم نمیشود. یک در یگان دولتی که تاجیک ها هستند و اینها همیشه مهمان دوستی دارند و اینها همیشه مهربان هستند با دیگران و فرق نمیکنه یکی از خوجند یکی از کلابه، پروست لهجهشون و فرق میکند اما دلشون یک خیلی.
вақти гузар намуданд тавассути ин хиёбон дар баробари рангорангии чароғу гулу дарахтони зебои душафат, ҳамчунин боғи ҳайвонот, кӯли ҷавонон ва кохи нотакрору бемисли Наврӯз ба чашм мерасад, ки ҳар кадом бо ҷилову ҳашамат Душанберо назаррабо намудааст. Бо дидани ин иншооти мазкур меҳмонон хело хушҳол буданду дар рафти хатсайр бо телефонҳои мобилии худ аксҳо ва наворҳо мегирифтанд. ҳар нафаре ки дар ин хатсайр иштирок дошт бо табъи хуш аз ин ҳама зебогии Душанбе шаҳри нозанин ғизои маънавӣ мегирифт. ҳангоми сафар таассуроти сокинонро пурсон шудем, чунин ибрози андеша карданд. бисёр миннатдорам аз ҳукумати шаҳр ки ин хатсайри шоми Душанберо ташкил карданд. мо мана бо ҳамроҳии меҳмонон, бо ҳамроҳии фарзандонам ба сайру гашти шоми Душанбе омадем. бисёр фазои озод, ором, яке хурсанд, яке кӯдакон, фарзандон хурсанд ҳастанд. ин як дастгирии хуб аз тарафи ҳукумати шаҳр аст. миннатдории худро баён мекунам. ба масҷиди калонтарин дар Осиёи миёна наздик шудан замон бузургиву зебоӣ ва чароғҳои дурахшонаш чашми касро мафтун месохт. дар наздикии масҷид автобусҳо таваққуф карданд, то ин ки хоҳишмандон дар ин фурсат аксҳои хотиравӣ гиранд. азбаски ҳарорати ҳаво гарм аст, аз ҷониби ташкилкунандагони ин хатсайр тасмим гирифта шуд ки обҳои хунуки ташнашикан ба сокинону меҳмонони ин шом тақсим карда шавад. ҳаракати автобусҳо идома ёфту сокинон ва сайёҳон аз назди қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ, ки дар рӯбарӯяш боғи Умари Хайём аст, дидан мекарданд. ман чанд сол набудам дар Тоҷикистон, чанд сол шуд дар шаҳри дигар мехонам. қатъи ҳамкурсам омадем дар таътили тобистона. дар чанд сол Тоҷикистон хеле зебо шудааст, Душанбе зебо шудааст, хеле пеш рафтааст. ёдовар мешавем ки иқдоми мазкур аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пеш гирифта шуда, ҳар рӯзи шанбе то ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома хоҳад ёфт. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бевосита бо дастгирии раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сайёҳати шоми Душанбе ба баҳри фароғати сокинон ва меҳмонони пойтахт ба роҳ монда шуд. сайёҳати мазкур аз майдони дӯстӣ оғоз гардида баҳри ҳамлу нақли иштироккунандагон 2 адад автобусҳои муосири дошиёна ва навозандагон оварда шуданд, ки сайёҳати мазкурро боз ҳам ҷолибтар мегардонанд. ин навбат нисбат ба ҳафтаҳои гузашта шумораи сайёҳони хориҷӣ бештар буданд. Таджикистан становится популярным направлением туризма среди россиян. И мы вот приехали в Душанбе неделю назад и вот попали сегодня на эту туристическую поездку. Полны впечатления, особенно вот дети радуются, потому что двухэтажный автобус с открытым верхом, и можно посмотреть все красоты и насладиться поездкой. хушҳолии кӯдаконро ҳаду канор набуд. ҳар кадом аз сайри шабонгаҳ бо хушҳолӣ истиқбол мекарданду бо хандаву бозӣ табъи ҳозиринро болида месохтанд.
Я живу в Таджикистане. Я люблю свой край родной. Он красив зимой и летом, но особенно весной. Когда, если куда-нибудь посмотришь, там, конечно же, очень ярко, светло. Даже по вечерам, если посмотреть на улицу, очень светло. барои меҳмонон ин шаб хотирмон хоҳад буд, чунки хатсайри мо боз ба як нуқтаи муҳим, яъне дар назди боғи устод Садриддин Айнӣ таваққуф намуд. аз рӯи нақша дар ин боғ шоу-консерт мегузашт ва хоҳишмандонро барои истироҳати бофароғат ба консерти шабона роҳнамоӣ намуда, дигарон ба идомаи сафар баргаштанд. Я уже неделю в Душанбе, мы гуляли по городу, смотрели на водопад вот там недалеко от библиотеки. Потом мы ходили в классные рестораны. Мне очень нравится, здесь очень тепло, классная погода, очень зеленый город, красиво везде, особенно ночью, очень хорошо освещенность, очень много достопримечательностей. Мы ходили в музей национальный Таджикистана, вот, там 4 этажа, нам рассказывали очень много, в принципе, вот об этой экскурсии мы узнали оттуда, нам гид рассказал о ней, поэтому мы тут сегодня. сайёҳати мо оҳиста оҳиста ба нуқтаи охири худ мерасиду симои шабонаи шаҳр ҳар дам моро шаҳидои худ месохт. мо ростии ҳамин чизҳоро медидем дар тавассути телевизион. хуб тасмим гирифтем ки ҳамроҳи дӯстон як бор дар ҳамин автобусҳо нишаста шаҳрро аз наздик худамон бибинем. миннатдории худро ба ҳукумати шаҳри Душанбе ва ба роҳбарияти шаҳри Душанбе мерасонем ки ин қадар ободиро барои сокинон ва барои меҳмонони пойтахт пешниҳод намуда истоданд. дар чеҳраи ҳар нафар хушҳоливу болидахотире дида мешуд ва аз ин тамошо ҳамагон қаноатмандии худро баён мекарданд. воқеан Душанбе шаҳр рӯз то рӯз зебову дилрабо мегардад ва ин ҳама шукуфтанҳо аз файзи истиқлол аст. автобусҳо ба нуқтаи таваққуфи худ ба майдони дӯстӣ расиданд. тамошобинони гиромӣ, ин нуқтаи охири сайёҳати мо мебошад ва чӣ тавре ки мебинед, сайёҳону меҳмонон ҳеҷ аз истироҳату фароғат дил канда наметавонанд ва сайёҳати худро боз тавассути суруду мусиқиҳо идома дода истоданд. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. То барномаҳои дигар, хайр, саломату сарбаланд бимонед.